салому алайкум дӯстони азиз, аз ҳама шумо хоҳиш мекунем ки наворро то охир тамошо кунед. Тақрибан 2 соат пеш наворе дар сомонаи иҷтимоии Instagram ва саҳифаи Ҷонибек Муродов наворе паҳн шуд, ки дар он ҷо бо ҳамроҳи Зулайхо Маҳмадшоева буданд. Яъне ду сарояндаи машҳури тоҷик Зулайхо ва Ҷонибек имрӯз дар дами марг буданд, ки хушбахтона умри дароз доштанд. Тайёрае ки онҳо қарор доштанд дар ҳолати садамавӣ қарор гирифтааст. Ин ҳам як хушхабар бар тамоми ҳамон инсонҳое ки дар ҳамон тайёра буданд. Албатта худованд як нишон медиҳад ва бисёр шахсиятҳое ки дохили ҳавопаймо мешаванд, мо низ чандин нафарҳоро дидем ҳангоми парвоз дуо мекунанд, мегӯянд Парвардигоро соҳ саломат аз макон ба манзил бирасем. Имони бисёри мову шумо дар дохили ҳавопаймо дар ҳолати ҳамон парвоз бедор мешавад. Биёед ба навистаҷоти Зулайхо Маҳмадшоева назар мекунем. Худоро шукр омадем зиндаву саломат ба хона, вале фикр кардам ман дигар нестам дар ин дунё. Алҳамдулиллоҳ. Илтимос парвоз накунед ба ҳеҷ ҷое, ки хатарнок аст дар ин ҳавои сард. Намедонам чаро ман як эҳсоси бад доштам пеш аз парвоз, мисле ки медонистам ҳамин ҳолатро. Оҳ худоҷон шукр. бинед ки чӣ хеле гуфтем имони мо дар ҳамон ҳолат мустаҳкам мешавад, ки дар ҳолати парвоз дар дохили ҳавопаймо. Худованд ҳамаи ғариборо нигаҳбон бошад ва он касоне ки аз ғарибӣ ба ватан меоянд ва аз ватан ба ғарибӣ мераванд, сафарашона Аллоҳ бехатар гардонад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салому алайкум дӯстони азиз, чӣ гуна мебинед дар дасти мо экмедиум паста, яъне ки М+ мебошад. М+ барои ҳамин ба қувват кардани мардонагӣ, бо қувват кардани бадан, қӯи спермаро баланд бардоштан, микровирус ки дар спермаи тоза кардан, барои хуногирифтагӣ, простатит, бисёр чода фоида дорад. Бародарони азиз, бо боварӣ комил метавонед заказ кунед. М+ оригинал